суҳбатҳо дар бораи ҳамлаи маргбор ба Крокус ва эҳтимоли нақши тоҷикон дар он аз мавзӯъҳоест, ки ин шабу рӯз миёни сокинон бештар садо медиҳад. се писари ин мард дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия аст. ӯ бештар аз тақдири фарзандон нигарон аст, ки акнун чӣ мешавад. вазъиятам мегӯянд, ки мо аз хона амун кор мерему, шабо ягон намегардем. вазъиятам хеле муташанниж. ҳамин нисбати ҳамино ҳатто ҳамсояҳошон, ки ҳамсояе ки як рӯз ду рӯз пеш як ҳафта пеш як табақ ош кунад ё як бурда нон медодагӣ, ҳавоё гуфтае ки масалан аз ҳамин амбор ва ё то нагиретон чизо то нагиретон. тақдири норӯшани муҳоҷирон ягона масъалае нест, ки сокинонро дар ташвиш гузоштааст. рости гап ба ҳама маълуме, ки ягон ҳақиқати воқеӣ надора. як тоҷик дар оҷа шароити хуб ки надора, мумкин ҳамин тӯҳмати рӯйрост аст, ки ягон асли воқеӣ надора. ҳодисаи шудаги ташвиш ҳамин фарзанdoи мо мамун ҷое. ташвиш ки агар тинҷ боша бо беҳтарае. ман дилам ба амно месӯзад, ки мисол аз пушти як беақли як инсон мисол ҷони ваё дар хатар мешад. хай оқибатиш ба хайр бошад. ҳамамон мисол зиқ шидем, ки чӣ хел фарзандои мо ба муҷоҳира коркунӣ мерафтанд. мисол ҳамин хел воқеаҳо рӯй метиҳад. ҳама модаро хавотир мешаванд, ки фарзандои чиай мо чиай дигаро бошанд, ҳама барои хизмат як даҳнон мераванд. барои чӣ ҳамин корҳоро ташкил мекунанд, ман ҳам ҳайрон мешавам. не ҳеҷ вақт мо боварӣ надорем, ки ваё ин кора кардагӣ бошанд. ҳамлаи маргбор ба Крокус сити ҳолли Москав шаби 22 март сурат гирифт. дар ин ҳодиса 144 нафар ҷон бохта, даҳҳо тани дигар захмӣ шуданд. 4 шаҳрванди Тоҷикистонро дастгир карданд. онҳо ба куштори мардуми бегуноҳ дар толори консерти Крокус ва 5 нафари дигар барои мадад ба онҳо муттаҳам мешаванд. агар ҳар яке аз ин роҳгузаронро пурсед, ҳатман мегӯянд дар Крокус кори бисёр баде шуд. яке муҳоҷиронеро маҳкум мекунанд, ки мақомоти Русия онҳоро ҳамнаварони асосӣ меноманд. дигаре мегӯянд шубҳа доранд, ки тоҷикон чунин кореро анҷом дода тавонанд. суҳбатҳое, ки зоҳиран дар Тоҷикистон ба ин наздикӣ хомӯш намешаванд. таҳлилгарон мегӯянд нигаронии сокинон атрофи қазияи Крокус сити ҳол асос дорад. афзоиши бадбинии мақомоту мардуми бумӣ нисбати муҳоҷирони тоҷик шеваи боздошту шиканҷаи намоишкоронаи гумонбарон аз сӯи мақомоти рус барои таҳлилгар Абдумалик Қодиров бештар нигаронкунанда аст. ва чизи дигаре ки боиси ташвиш аст, ин шеваи инъикоси ин масъала дар расонаҳои русӣ аст, ки онҳо воқеан мардуми тоҷикро ба ҳайси як мардуми ифротгаро ба ҷаҳониён муаррифӣ карда истодаанд. новобаста албатта ифротгаро на миллат дорад, на дин дорад, на халқият дорад, чизе надорад ва ифротгаро аст. вале маҳз таъкид кардани он, ки инҳо намояндагони мардуми тоҷик ҳастанд, ба обрӯю эътибори мардуми тоҷик дар сатҳи байналмилалӣ хеле як зиёни баланд мерасонад ва ин ҳам воқеан боиси ташвиш аст ва ин ҳам нигаронкунанда аст. боздошту тафтиши муҳоҷирони тоҷик дар Русия пас аз ҳамлаи маргбор ба маркази мусиқии Крокус сахттар шудааст. бо гузашти 2 ҳафта аз ин ҳодиса аз гӯшаву канори Русия хабар мерасад, ки муҳоҷиронро даста боздошт ва бархеро ҷарима ва бархеро ихроҷ мекунанд. дар робита ба ин қазия мақомоти тоҷик то ҳол расман вокуниш накарданд, ки онҳоро чӣ дар ташвиш гузоштааст.